зиндагӣ як сафари пурпечутоб аст, як таҷрибаи мураккаб ва доимо тағйирёбанда ки ҳар яке мо онро ба тарзи худ паймоиш мекунем. он пур аз лаҳзаҳои шодӣ ва ғам, муваффақият ва нокомӣ, муҳаббат ва талафот аст. зиндагӣ моро водор мекунад ки рушд кунем, омӯзем ва ҳар субҳ аз ҷойгаи гармамон барои ҳадафе аз хоб хезем. зиндагӣ ин танҳо вуҷуд доштан нест, балки бо ҳадаф зиндагӣ кардан, номаълумро пазируфтан ва кӯшиш барои таъсиргузорӣ кардан аст. зиндагӣ ба мо устуворӣ, ҳамдардӣ ва аҳамияти иртиботро меомӯзад ва ба мо ёдрас мекунад ки бо вуҷуди бисёр санҷишҳояш он як неъмате қадркарданист. дарвозаи боми ҷаҳон. дарвози ман. ватан ҷонест дар ҷони ману ту, ватан нонест дар хони ману ту. табиати нотакрор, руду дарёҳои гӯё, манзараҳои афсонавӣ ва дилфиреб. салому алайкум Тоҷикистон. зиндагии Ризо Гӯев то ба имрӯз аз 3 саҳифа иборат аст. ҳар як саҳифа дар худ зиндагии комилан гуногунро дорад. саҳифаи аввал шуморо ба Деҳаи Кулумбаи болои Тоҷикистон мебарад. деҳае ки ман 10 соли ҳаёти худро дар он ҷо зиндагонӣ кардам. 7 соли аввали ҳаётамро он қадар дар хотир надорам, вале хотираҳое аз дидорбинии падарам дар мактаб, гусфандчаронӣ бо дӯстони кӯдакиам, подабонӣ дар тобистон ки манро ба гирья меовард ва чилику дангалбозиро каме бошад ҳам дар бар мегирад. вақте ки дар деҳа зиндагӣ мекардам, дар мавриди компютерҳо ва шабакаи бузурги ҷаҳонии интернет хабаре надоштам. 2 соли аввалини мактаби миёнаро дар ин деҳа таҳсил кардам. дар ин 2 сол бо сари баланд сардори синф будам. дар он вақтҳо ин бузургтарин дастоварди зиндагиам буд. аз сардори синф будан хело ифтихор мекардам. зиндагиам хело шавқовар буд. на парвои бозиҳои компютерро доштам, на парвои тамошои наворҳоро дар YouTube. аз ҷаҳони онлайнӣ дур будаму бо инсонҳои ҳақиқии меҳрубон дӯст. дар зимистон барфрӯбӣ, алафдиҳӣ ба молҳо, ҳар субҳ дар наҳорӣ ширчой хӯрдан бо равғани ҳазард, дар тобистон бошад молу чакалакбонӣ, алафдаравӣ, дар баҳор бошад гӯштингирӣ ва лаззат бурдан аз тамошои бузкашӣ. аз ҳама фасли нописанди ман ин тирамоҳ буд, чун соли нави хониш оғоз мешуд ва ба мисли дигар кӯдакон аз хоби ширин барвақт хестану ба мактаб рафтан ба ман писанд набуд. дар соли 2010 сипос ба бародаронам ки оилавӣ ба Рӯдакӣ кӯчидем. ҳамагӣ 17 километр дуртар аз Рӯдакӣ пойтахти кишвар Душанбе қарор дорад. ин маънои онро дошт ки зиндагии ман комилан иваз шудааст. имкониятҳои зиёди омӯзишӣ, мактабҳои замонавӣ ва истифода бурдан аз дастгоҳҳои компютерии бародарон манро аз алафдаравӣ ва хар тавелакунӣ дур мекунонад. аз соли 2010 то соли 2019 ман дар Рӯдакӣ зиндагӣ кардам. дар замонавитарин мактаби Ноҳия ки гимназия барои бачагони лоиқатманд ном дошт таҳсил кардам. забони инглисиро аз донотарин муаллима дар мактаб омӯхтам. дӯстони зиёди хориҷӣ дар Душанбе пайдо кардам. бо онҳо забони инглисиамро таҷриба кардам. ҳатто рӯзҳое мешуд ки нонҳои гарми пухтаи модарамро бо либосҳои кӯҳнаи бародаронам мегирифтаму ба хонаи дӯстони африқоиям мебурдам. мақсад танҳо як чиз буд: омӯхтани забони инглисӣ. дар бахши ҷавонони Ноҳия барои 1 сол ҳам волонтёрӣ низ кардам. яке аз зеботарин лаҳзаҳои ҳаётам буд. дарсҳои зиёди забономӯзӣ ташкил мекардам ва бо ҳушмандтарин ҷавонони Ноҳия чой менӯшидам. баъд аз хатми гимназияи бачагони лоиқатманди Ноҳия ҳуҷҷатҳоямро ба донишгоҳи бонкии Лаҳистон супоридам.
моҳи июли соли 2019 даъватномаамро аз ин донишгоҳ дастрас кардам ва бо бародарам ба шаҳри Тошкани Узбекистон барои гирифтани раводиди Лаҳистон шудем. хушбахтона корамо барор гирифту ман бо сари баланд ҳамчун донишҷӯ ба Аврупо сафар кардам. зиндагиамро дар Бидгошч он қадар хуб баҳо намедиҳам. дар ин қисми Лаҳистон 5 сол зиндагӣ кардам. 3.5 сол ҳамчун донишҷӯ зиндагӣ кардам, чун донишгоҳам маҳз дар ҳамин шаҳр қарор дошт. аз моҳи октябри соли 2019 то моҳи феврали соли 2020 зиндагиам дар ин шаҳр шавқовар буд. дар 2 моҳи аввал ҳаракат кардам то забони лаҳистониро дар донишгоҳ аз худ кунам. дар ҳафта 3 маротиба ба донишгоҳ мерафтем то курси лаҳистонӣ хонем. 6 моҳи аввал сипарӣ гашт. баъдан ҳама чиз иваз шуд. Officially designating coronavirus as a global pandemic. бо авҷ гирифтани суръати коронавирус дар саросари кишварҳои Аврупо маҳдудиятҳо дар гашту гузор ва фаъолиятҳои иқтисодиро сахттар мекунанд. масъулони вазорати тандурустии кишвар гуфтанд беморхонаи истиқлолро ба ҳолати карантинӣ омода карда истоданд. сокинон мегӯянд рӯзи гузашта бархи тоҷирон бо сӯистифода аз фурсат қимати як халта ордро то 250 сомонӣ боло бурда буданд. More than 3 billion people in almost 70 countries have been asked to stay at home. бале, COVID-19 ҳамаро дар хона шинон. дар 3 соли аввале ки дар Лаҳистон зиндагӣ кардам, натавонистам ки ин кишварро тарк кунам. дар соли 2021 дар Volvo Group IT таҷрибаомӯзӣ кардам. дар соли 2022 аввалин шартномаи касбии меҳнатиамро бо HCL Poland дар лоиҳаи Adidas ба имзо расонидам. дар соли 2023 бошад, донишгоҳро бо сари баланд хатм кардам. дар соли 2024 бошад, аввалин ширкати худро бо номи IT-омӯз таъсис додам ва худро расман ҳамчун соҳибкори инфиродӣ ба қайд гирифтам. зиёда аз 7 маротиба дар имтиҳони ронандагӣ ноком шудам, то ҳол ҳуҷҷати ронандагӣ надорам. наздик ба 200 дӯсти онлайнӣ дар саҳифаи ютубиам пайдо кардам ва 7 бахши ITF Plus Тоҷикиро ба итмом расонидам. бале, ҳамаи ин дар шаҳри Бидгошч амалӣ гардид. бале, акнун расидем дар шаҳри Гданск. субҳ бахайр. дирӯз бегоҳ аллакай омадем аз шаҳри Бидгошч ва дар шаҳри Гданск расидем ва сипос ба дӯстам ки мошинашро овард аз Варшав. вай дар Варшав зиндагӣ мекунад ва баъдан ба ман кӯмак расонид то ки ҳамаи ин дастгоҳҳои манро дар мошинаш гузорем ва баъдан онро ба хонаи навам кӯчонем. онҳоро ба хонаи навам кӯчонем. ва читаро ки мебинед, имрӯз ман кори хеле зиёде дорам, чунки дирӯз танҳо овардем бо ӯ онҳоро дар ин ҷо гузоштем ва сипос ба ӯ ки ба ман кӯмак расонид то ки ин мизи кориро рост кунем, чунки ҳамаи он пойҳояшро ман канда будам то ки ба мошин тавонем гузоштан онро. ва бале, мизи кори танҳо айни замон омода аст. бале, ба мо лозим аст ки ин столро омода кунам ва читаре ки мебинед ин гуна дастҳояш то ҳол омода нестанд ва онҳоро ман бояд ки имрӯз часпонам. ва бале, ин поймонаке ки ман доштам аз IKEA ва баъдан дар ин ҷуздон ҳамон лайт ё ин ки чароғи равшандиҳандаам аст барои эҷод кардани наворҳоям. ва баъдан ин албатта ки ҳамон пуштаки мизи Marcus chair. ва баъдан дар ин ҷо читаре ки мебинед дигар дастгоҳҳо ё ин ки маҳсулотое ки ман дорам то ҳол омода нестанд ва бояд ки ман ҷо ёбам онҳоро ҷо кунам. ва албатта ки
аз ҳама муҳимтарин барои ман ин ҳамон монитори 35 дюйма аз LG аст ки инро соли 2023 харидорӣ карда будам ва имрӯз 1 сол қариб мешавад, 1 сол 1 моҳ ки он бо ман аст ва хеле шодам ки онро ман дорам ва арзандаи маблағаш ҳам аст 35 дюйм. хоб инро ман имрӯз мекушам ва баъдан дар мизи корӣ мегузорам ва албатта ки ин поираваке ки харидорӣ карда будам 1-2-3 моҳ пеш. аввал дар нақша доштам ки онро ба ягон дӯстам тӯҳфа кунам, вале гуфтам ки не, тӯҳфа намекунам, чунки хеле гарон аст ва онро иҷо мебарам, чунки намехостем оварданда инро, чунки 30 килограмм қариб вазн дорад ва бори зиёдтиро гирифта гаштан, вале ба ҳар ҳол мошин овард ку, мо навардем. хоб ин ва баъдан чӣ тавре ки медонед дар инҷо телевизион аст, ёки хеле монитори бузург аст то ки мо футбол бозӣ кунем ва дирӯзам бозӣ кардем бо ин ҷостикҳо ва баъдан албатта ки аз ҳама муҳим барои ман ин ҳамин сими интернет аст ки ман онро аз хона овардам ва хушбахтона дар ин утоқ ёки дар ҳамин апартмент 2 макон аст барои сими интернетиро пайваст кардан. як аз онҳо ин роутер аст, чӣ тавре ки мебинед дар онҷо, ман метавонам ки бо тариқи Wi-Fi ҳам кор кунам, вале ман ба Wi-Fi намехоҳам кор кардан. роутер аст ки ман метавонам онро пайваст кардам ва дигар ин ки дар ин утоқ дар онҷо боз макон аст барои пайваст кардани ҳамон сим. ва бале чӣ тавре ки мебинед ба фикри ман беҳтарин ва афсонавитарин утоқ буда метавонад барои ба дараҷаи максималӣ маҳсулнок будан. ва чӣ тавре ки мебинед ин танҳо ҳамон студио ҳаст ва дар инҷо ман дорам барои шустани табақ қошуқ, ё ин ки дар инҷо боз ин худаш дорад барои шустани табақ қошуқ. чӣ хеле ки ҳозир истед ман ба шумо нишон диҳам. дар инҷо мегузорӣ ҳамаи ҳамон табақу қошуқатро ва тариқи автоматин мегираду мешӯяд ва дигар ҳамаи чизҳои лозима дар инҷо буд ки ман аз хона наовардам ва танҳо ин корча аз ман аст ки овардам, дигар ҳамаш аз ҳамин ҷо аст барои зиндагӣ ва албатта ки ин барои ягон чӣ хӯрок пухтан, вале ман он қадар наметавонам пухтан ё ки ман намепазам. ва албатта ки ин микрофоне ки аз доштам ва дар ин ҷо ҳам ҳамон қаҳваи худро овардам ва бале ана ин домиестам гжеес мама, ин аз ман аст ва дигараш аз ман нест, дигараш аз ҳамин утоқ аст, аз ҳамин хона аст. ва бале дар инҷа инам ҳамон сковородкаи ман аст ки овардум, вале дидем ки дар инҷа будааст ҳамин гуна сковородка. чӣ тавре ки мебинед дар инҷа ино доранд худашон, вале равғанам овардум. ва бале дар инҷо боз чӣ тавре ки мебинед якто яхдон аст, хоб ки ту метавонӣ ки онро истифода барӣ ва яхдони хелам хурд. ва умуман ҳамин гуна ва бале ин ҷойгае ки ман ба мисли шоҳ дар инҷо хоб меравад хело зебост ва бале ин компютери ман аст ки дирӯз дар инҷо пайваст кардем то ки футбол бозӣ кунем. ва бале дигар ҳама чи афсонавӣ дар ин тараф. ва дар ин ҷо бошад ман дорам макон барои либосҳоямро гузоштам. дар ин ҷо ман дорам макон барои либосҳоямро кашол кардан. ва дар ин тараф бошад бале ҳамоми ман аст ва дар ин ҷо имрӯз либосҳоямро гузоштам то ки шушта шаванд. ва дар ин тараф бошад бале хелам зебо ва дар ин тарафам ҳамин гуна як қопча аз инаро овардем. дирӯз овардам, фикр кардам ки нест дар инҷа, вале буд аст дар инҷа. ва бале яъне ҳама чизро дорад барои офиси афсонавӣ доштану дигар гон баҳона накардан барои зиндагӣ. ва бале ҳар як хонае ки ман меравам ё ки иҷора мегирам, барои ман аз ҳама муҳимтараш баъд аз қувваи барқ ин албатта ки суръати интернет аст. ва ҳоло биёем месанҷем ки чӣ тавр аст суръати интернет дар ин утоқе ки ман дорам. барои ин корро кардан ба мо лозим аст ки браузерро кушоем ва баъдан нависем дар браузер интернет спид тест. ва тариқи автоматӣ Google ба мо яке аз суолҳоро пешниҳод мекунад, ё ки Google худаш ҳам ин рӯзҳо метавонад тест кардан. ва биёед як бор ран тест кунем аз Google ва бибинем ки то чӣ андоза суръати ин интернет баландсуръат аст. чунки бале ин рӯзҳо дар замони технологӣ агар ки интернет баландсуръат набошад, зиндагӣ хеле душвор аст. вале дар соли 2011-12 вақте ки ман телефони Nokia 6300 доштам ба тукма,
اینترنت کیلوبایت کار میکرد. خب این زمان در یک ثانیه این اینترنت 50 مگابایت باربرداری میکند. همین یک کاب میزنی که 50 مگابایت رو باربرداری میکند و در یک ثانیه باشد 30 مگابایت دیگر رو استید باربرداری این دانلود است. اپلود چی میشود؟ اپلود چی میشود؟ باربرداری، دانلود، بار کنی، اپلود. زیبا. از اجارخانه من تا به آفیس 10 دقیقه راه است و این ساعت من ساعت 7:43 رفته ایستادم و ساعت 8 باید در آنجا بود. یگانه مشکلی که به میان آمد این البته که آرایش موی سر بود و خیلی وقتی زیادی هم گرفت که آن را آرایش کنیم. کازی هم بزیب است ولی به هر حال بله، اولین روزی کاری به اتمام رسید. باز ساعت 4:12 است و ما خانه میروم. پگاه باشد از خانه کار میکنم و باز روز چهارشنبه یا بار دیگه با آفیس میروم. بله. بله، این زمان ما قرار دارم در گدانسک، یکی از شهرهای خیلی سرمهمانی لهستان و در این منطقه که نزدیکی با بالتیک هستند، شهرهای سوپوت، گدونیا و گدانسک در تابستان بسیار از مردم رو جلب میکنند با خود و چطوری که میبینید با طریق کشتی ها تو میتوانی که از همین گدانسک با دیگر کشورهای اسکاندیناوی روی با مثل شویتزیا یا اینکه نروژیا یا اینکه دانیا با طریق کشتی. خب اینجا مرکز شهر گدانسک است و پیش از آمدن من یک چند خانه اجاره ها رو از نظر گذراندم و امروز آنها رو آمدن دیدم ولی در اصل با من پسند آمدن چون که آنها در مرکز قرار دارند ولی شرکتی که من در آن کار میکنم و من همه شرکت ها در یک کوچه قرار دارند که با مثل وال استریتی نیویورک است یا که امریکا هستند و از اینجا تا آنجا قریب 30 دقیقه راه است و هر روز رفتن و آمدن خیلی مشکلی می شود ولی در حالی که من در شرطنامه نوشته‌اند که من هایبرید مود قدی کار میکنم معنی آن رو دارد که 3 روز از خانه و 2 روز از آفیس ولی به هر حال این میتواند در آینده مشکلی آورد. برای همین نمیدونم برای همان اتاقی که الکی شرکت به من داده بود که به شما نشان دادم همان به من پسند است و قریب 500 متر دورتر از
ширкат аст ва ман метавонам ки равам ба он ба ширкату оям, вале каме гарон аст он, вале ман фикр мекунам ки арзанда аст, чунки агар ки дар марказам гириву ба пушти марказ шуда ки дар маркази шаҳр зиндагӣ мекунам гуфта ҳар рӯз вақтро гузаронида ба идора равиву оӣ, ин ҳам метавонад ки мушкиле бошад. барои ҳамин имрӯз интихоб кардам ки танҳо наздиктаринро интихоб кунаму ба шаҳр дар як ҳафта як маротиба агар ки хоҳам ояму тамошо кунам, агар ки нахоҳам не, ҳамон ҷо зебост. вале ҳозирашта биёед мо ба шумо шаҳри Гданскро нишон диҳам, ҷойҳои зебояшро бубинед. дар он тараф ҳама хонаҳои қадима ҳастанд, мардум бисёртар киштиҳоро истифода мебаранд чунки зебост ва дар зимистон ин беҳтарин макон аст барои зиндагӣ кардан. дар зимистон беҳтарин макон аст, вале дар тобистон аниқтарш беҳтарин макон аст, вале дар зимистон макони хуб нест, чунки хеле хунук аст. хоб, дар шаҳри Гданск дар солҳои пеш ман омада будам, вале танҳо ҳамчун меҳмон. ин дафъа бошад гӯё аввалин рӯзҳое ҳаст ки ман дар ин ҷо зиндагӣ мекунам, истиқомат мекунам ва бале аз Бидгошч хеле фарқияти калон дорад, чунки Бидгошч шаҳри хурд аст ва он қадар меҳмони зиёд надорад ва меҳмонҳо ва истиқоматкунандаҳои хориҷӣ камам дорад, вале дар ин ҷо бисёр одамонро бо дигар пӯсту дигар забону дигаргун мебинӣ ки ин зебост ва шахсан барои ман писанд аст. шаҳрҳое ки дар он ҷо миллатҳои гуногун зиндагӣ мекунанд, на танҳо як миллат ва бале чаро дар Бидгошч ин гуна одамо кам аст, чунки дар Бидгошч танҳо донишҷӯ мераванд ва шаҳри хурд аст, шаҳри хурд буд ва Гданск бале фарқияти калон дорад назар ба Бидгошч. бале хоб, яке аз сабабҳое ки ман Гданскро интихоб кардам ба ҷои Бидгошч он аст ки Бидгошч ки шаҳри хурд аст, боз мегӯям, як чанд маротиба такрор кардам, фурудгоҳҳои хурдам дорад ва аз Бидгошч ту танҳо метавонисти парвоз кардан ба Украин, ба Британияи Кабир ва шояд ки ба Ирландия, тамом ба Дублин. ба дигар кишварҳо наметавонисти парвоз кардан, чунки парвозҳои байналмилалӣ кам дошт, вале дар дохил метавонисти рафтан. вале Гданск боз гуфтам ки ту метавонӣ қариб ба дилхоҳ кишвари аврупоӣ дар иҷоди аврупо парвоз кунӣ, ки ин зебо аст, ин хелам зебо аст ва боз гуфтам ки бо тариқи киштиҳо метавонӣ ки рафтан ба дигар кишварҳо ва ин ҳамон пайвастшавиро ба дигар кишварҳои ин минтақа ба ту осон мегардонад ва сайёҳат кардан осонтар мешавад. ин яке аз сабабҳое буд, албатта ки асоситарин сабаб набуд, чунки ба ҳар ҳол ман аз Бидгошч ба Варшав мерафтам ва парвоз мекардам ба дигар ҷо, ки аз Бидгошч ба Мюнхен ба Олмон мерафтам то ки парвоз кунам ба Душанбе, вале аз Гданск низ он парвозҳои зиёде хоҳад буд, чунки фурудгоҳ калонтар аст ва байналмилала ҳаст гирем ва бале меҳмонони зиёде меоянду мераванду боз ба дигар ба мисли киштиву қатораҳову тайёраҳоро низ истифода мебарем, ки ин зебост. албатта ки автобусҳои флексбас ҳам ҳастанду мераванду меоянд. ин ҳам яке аз сабабҳои асосӣ буд ки ман маҳз ба Гданск омадам. хоб, дигар сабабе ёе ки яке аз асоситарин сабабҳое ки маҳз ман ба Гданск омадам он аст ки ширкати нав, ҷои кор, вазифаи нав гирифтам ва бале онҳо ба ман имконият доданд ки аз Бидгошч фосилавӣ кор кунам, чӣ тавре ки дар ширкати пешина кор мекардам ва бале маҳз ҳамин сабаб буд ки ба ин ҷо омадем. ва дигари сабабе ки ман маҳз боз ба Гданск омадам он аст ки дар Бидгошч зиёда аз 5 сол зиндагӣ кардам ва ҳаёт хеле кӯтоҳ аст ва онро набояд дар як ҷо гузаронд. соли гузаштаам метавонистам ки тарк кунам он шаҳрро, вале намедонам бо сабабҳои гуногун дар он ҷо истодаму тарк накардам, вале ба ҳар ҳол яъни замон хеле шод ҳастам ки бале шаҳрҳоро иваз кардам ва ин яке аз саҳифаи нав дар ҳаёти ман ва умуман дар корномаи ман хоҳад буд. хоб, яке аз мушкилиҳое ки дар ин шаҳр ман дидам, ин албатта ки иҷора гирифтани хонаҳо аст ва вақте ки хона иҷора мегирӣ дар тобистон хеле гарон ҳастанд. чӣ тавре гуфтам ки меҳмонҳо ки зиёд меоянд ва барои ҳамин
ҳама нарху наво ба осмон мехезад ва аз як роҳ онҳо рост ҳам ҳастанд, чунки маҳз тобистон беҳтарин вақт аст барои дар ин шаҳр будан ва зимистон ки мешавад дигар ҳама мераванду дигар бале он иҷорахонаҳо қариб ки холӣ мемонанд. барои ҳамин ҳозир ки моҳи август аст, бале ман албатта ки иҷорахона ёфтам аллакай барои сентябр, вале онҳо мегӯянд ки аз 25 сентябр то 25 июн як хело 25 сентябр то 25 май ба ту иҷорахона медиҳанд ки бояд ки ту моҳи июлу август ё ки бале июл август ту бояд ки ин шаҳрро тарк кунӣ, вагарна 50% ҳамон нархҳои иҷора пулӣ зиёдтар мешаванд ки ин аз як рӯ бад аст, чунки дар шартнома ҳамин хел рӯйрост менависанд ки ризо агар ки хоҳӣ ки дар тобистон зиндагӣ кунӣ ту бояд ки 50% дигар зиёдтар пардохт кунӣ. барои ҳамин шояд ки тобистон бале равам ба ягон шаҳри дигар ё ки ба ягон кишвари дигар барои 2 моҳ ва баъдан баргардем ба Гданск. субҳ бахайр. имрӯз 13 августи соли 2024 аст ва ин маънои онро дорад ки ман 13 рӯз мешавад ки дар шаҳри Гданск зиндагӣ мекунам ва дар ин 13 рӯз яке аз чизҳои писандидатарини худро ёфтам ки рондани велосипедҳост ё ки рондани дучарха аст ва ҳоло ман ба шумо нишон медиҳам ки чӣ тавр ман дучархаро меронам ва дар 5 дақиқа ба пеши офиси худ меравам. زود حرکت میکنم. این خیلی هم زیبا است. هر صبح اگر که ولوسیپد رانی برای 5 دقیقه کوچه‌ای که می‌بینید همش آفیس‌های کلان هستند، شرکت‌های کلانی تکنولوژی هستند با مثل آمازون، با مثل وی پی، با مثل ما برای نام بسیار از اونها رو نمی‌دونم. ولی به هر حال حاضر ما ولوسپد خود ما در اینجا می‌گذارم. بله سفر با موفقیت عملی شد و من از ولوسپد خود در جای پارکینگ میگذارم و بعدا با آفیس میروم. همگی 5 دقیقه گرفت تا که ما با ولوسپد بیام. بیاید صحبت‌های دوستانه کنیم. یک بار حس کنید که رضا گفت با خونه شما با مهمانی آمده است و در روی یک میز همین طور نشستیم و صحبت‌های دوستانه کردیم. بله من امروز میخوام درباره یک چند چیزهای خیلی مهم صحبت کنم و این رو نیز در همین نوار یک جا کنیم. خب اولین این امنیتی لهستان و مهاجرت. این اولین موضوع است که من میخوام در مورد اون صحبت کنم. چطور که شما میدونید من طولی 5 سال میشود که در جمهوری لهستان زندگی میکنم. من همچون دانشجو آمدم سال 2019 و 3.5 سال تحصیل کردم و دیپلم اروپایی لهستانی هم دارم و بعد از ختم دانشگاه بعداً همچون متخصص ایتی در
Volvo Group IT ҳамчун таҷрибаомӯз будам ва баъдан дар ширкати дигар ки ном дорад HCL Poland ва дар лоиҳаи Adidas ман кор кардам барои 2 сол ва ин Adidas яке аз бузургтарин брендҳои олмонӣ аст. Дар он ҷо ҳамчун мутахассиси IT ва баъдан ин ширкатро тарк кардам баъд аз 2 сол. Ва ҳоло бошад зиндагӣ дорам дар шаҳри Гданск. Ва бале амнияти Лаҳистон. Лаҳистон кишваре аст ки боре ҳам дар он ҳуҷумҳои террористӣ набуд. Ва албатта ки дар дигар кишварҳои аврупоӣ ба мисли Олмон, Австрия, Фаронса қариб ки ҳар сол хабарҳо мешавад ки бале дар куҷое чӣ мушкиле ҳаст ва муҳоҷирони ғайриқонунӣ қонунвайронкунӣ кардаанд. ва бале ман танҳо мехостам ба шумо гӯям ки амният қурбониҳои худро дорад. яъне қурбонӣ ба мақсади он ки агар ки хоҳӣ ки кишварро аз муҳоҷирон амн нигоҳ дорӣ, бояд ки қонунҳоро душвор кунӣ. барои мисол ба Лаҳистон омадан ғайриқонунӣ хеле душвор аст назар ба дигар кишварҳои иттиҳоди Аврупо. ва бале яъне дебейтҳои зиёде аст дар ҷоҳони онлайнӣ ки чаро ки лаҳистониҳо намехоҳанд қабул кунанд муҳоҷирони ғайриқонуниро ва онҳо низ сабабе доранд. чунки муҳоҷири ғайриқонунӣ вақте ки омад ва ина ҳуҷҷат дорад, шояд ки аз ягон ҷо гурехта бошад, аз ягон девонахона ё ки намедонам шояд ки қонуншиканӣ карда бошад дар кишваре ки вай зиндагӣ мекунад ва онро қабул кардану дар ҷомеаи худ гузоштан хеле ҳам душвор аст. албатта ки ман намегӯям ки ҳар як муҳоҷири ғайриқонунӣ одами бад аст, вале аз рӯи статистикаҳо гирем агар бисёр аз одамоне ки мераванд ба дигар кишварҳо ғайриқонунӣ, онҳо ягон мушкиле ҳам доранд. ва барои ҳамин вақте ки онҳо Лаҳистон ба хулосӣ омад ки дигар надошта бошад муҳоҷирони ғайриқонуниро, аз ҳамин сабаб қонунҳоро ҷиддитар карданд ва барои ҳамин гирифтани корти истиқомати нав хеле ҳам душвор шудааст дар солҳои охир. ва албатта ки ин як аз сабабҳои асосӣ буда наметавонад. сабаби асосии дигар ин албатта ки ҳуҷуми Русия ба Украин аст. ва ана маҳз барои ҳамин ман Ризогиев аз соли 2022 моҳи декабр бале аризаи худро фиристода будам барои иваз кардани статуси худам ҳамчун донишҷӯ ба корӣ. ва бале вале то моҳи июни соли 2023 ман аллакай корти истиқомат доштам ки эътибор дошт. ва вақте ки ту корти истиқомат месупорӣ дар яке аз ҳамин воеводҳои ҳамин кишвар, ту ҳуқуқи Лаҳистонро тарк карданро надорӣ ва ҳуқуқи ба дигар кишварҳои Шенген ҳам рафтанро надорӣ. ин маънои онро дорад ки ту танҳо бояд ки интизор шавӣ то ки бале аз уржон ба ту ягон паёме ояд ки ҳей мо ба ту корти истиқомати нав медиҳем ва ё ки не. вале мутаассифона вақте ки Русия ба Украин ҳуҷум кард ва асос ман дар соли 2019 бори аввал вақте ки супорида будам барои корти истиқомат, дар тӯли 3 моҳ аллакай ман гирифта будам корти истиқоматро. вале вақте ки ин вазъиятҳо ки оғоз шуд, аллакай онро аз 3 моҳ ба 15 моҳ бурданд. ва ҳоло бошад дӯстони ман мегӯянд ки қариб 18-20 моҳ бояд ки ту интизор шавӣ то ки корти истиқомат гирӣ. ин маънои онро дорад ки ту дар тӯли 20 моҳ ҳуқуқи Лаҳистонро тарк кардан надорӣ ки ин комилан бад аст. дар асл дар ҳақиқат ки бад аст, чунки барои мисол шахсан худи ман сабабе ки ман дар тӯли 2 соли охир саёҳат накардам ва охирон сафари ман ин ба Белжик буд, ба Брюссел моҳи марти соли 2023 ва вале аллакай ин дуюмин сол мешавад ки соли дуюм мешавад ки ман бале ба ягон ҷо саёҳат накардам. ва бале нақша доштам ки душанбе парвоз кунам дар моҳи июн ё ки ҳамин тобистон, мутаассифона нашуд рафтан. ҳама ин сабаб дошт ки ман интизори корти истиқомати навам будам. ва бале хушбахтона имрӯз рӯзи 11 август соли 2024 аст, вале ман рӯзи 9 паёме гирифтам аз Бидгошч, аз иҷорахонае ки зиндагӣ мекардам 1 моҳ пеш. онҳо гуфтанд ки ба ту паёме омадааст ва ман рӯзи шанбе аз Гданск то ба Бидгошч 2 соат роҳ аст ва ба он ҷо рафтам ва бале ҳамон децизия ё ин ки ҳамон қароре ки баровардаастро гирифтам ки хушбахтона бале ба ман корти истиқомати нав доданд ки ин фарқият дорад. ва дигар ин ки ман мехостам дигар нуқтаро ба шумо гӯям ки вақте ки агар ки шумо донишҷӯ бошед
ё ки хатм карда бошед аз Лаҳистон, шумо бояд як чизро хеле хуб ба назар гиред ки мутаассифона ҳамон инспекторое ки ҳастанд ба назар он қадар намегиранд. албатта ки на ҳама, балки вале мавридое мешавад ки нагиранд, чунки як аз дӯсти ман супорид, ваям ҳамкурси ман аст ва донишгоҳро хатм кард дар ихтисоси ман, ва вале мутаассифона онро ба ҷои кораш доданд, яъне қарори онро ба ҷои кораш доданд. ва вақте ки ту қарор ба ҷои кор гирифтӣ, ҳамон корти иstiqomati корӣ гирифтӣ, агар ту дигар агар коратро иваз кардӣ 15 рӯз вақт дорӣ то ки кордиҳандаи нав ба ту ан ҳамон иҷозатномаи корро гирад. вале вақте ки ту агар диплом дошта бошӣ ва ба тариқи дипломат супорӣ ва гап зани ки ба ман қарор тие то ки ман хатм карда ин кишвар ҳастам, ва дар ин ҳолат ба ту дигар иҷозатномаи кор лозим намешавад, тариқи автоматӣ аз байн меравад. иҷозатномаи кор work permit and resident permit, инҳо фарқ доранд, яъне ба ту танҳо ҳамон resident permit лозим аст, танҳо корти иstiqомат ва иҷозатномаи кор лозим нест, чунки ту аллакай ҳамон дипломи ҷумҳурии Лаҳистонро дорӣ. ва бале дӯсти ман ки он қадар аҳамият надод, мутаассифона вай инспектор ба вай танҳо барои ҷои кораш додааст, ва агар ки ҳозир вай ҷои корашро иваз кунад ё ки онро аз ҷои аз кордиҳанда ӯро ронад, ӯ ҳамагӣ 15 рӯз вақт дорад то ки Лаҳистонро тарк кунад. вале дар мавриди ман ки ман ба инспектори худ занг задам ва با پشت الکترونی هم میفرستادم از وضعیتی همون عریضه خود میخواستم با خبر شوم و در اون مورد با اون میگفتم که خاطر رسان میکردم که بله من دیپلم دارم و دیپلم من رو خوش میکنم یک بار از نظر گذرانید چون که به من دیگر اجازه‌نامه کار لازم نیست. و این رو هم من اگر که شما در لهستان باشید با شما توصیه میدم که این رو هم خیلی به نظر گیرید چون که وقتی میشود که خطاگی‌ها رخ دهد. و در مورد همون مهاجرت های یا که مهاجران غیر قانونی گیریم، یعنی مهاجران دو نوع میشن، قانونی و غیر قانونی. مهاجر قانونی همون آدمی رو میگن که رفت روی راست به سفارت و ویزا پرسید، صحبت کرد در سفارت، با سفیر در صحبت شد و عموما یعنی حجت های او رو از شهادتنامه تولدش تا به شناسنامه‌اش و تا به مقصدش در لهستان یا که من در اتحاد اروپا دیدن و با او ویزا دادن، گفتن که مرحمت این ویزا و خوش آمدی به کشور ما. مهاجر غیر قانونی آن رو ما میگوییم که به ویزا به حجت های خود را به سفارت پیشنهاد کردن، آمده است به اتحاد اروپا یا اینکه رفته است نمیدونم با طریق مرز بلاروس وارد شده است یا که با دیگر مرزها یا که از طرف با ایتالیا وارد شدن یا که از دیگر طرفها از کشورهای آفریقایی آمدن، کشورهایی که جنگ زده است و بله مهاجران مجبور میشن که با راههای تگی آبی و با هر گونه راهها با این کشورها وارد شوند، یعنی اون گونه مهاجران رو ما میگیم مهاجران غیر قانونی. و با دیگر مهاجران هستن که تنها تنبلن، تنها نمیخوان سفارت رفتن و تنها میخوان کم خیلی بیایم با مرز و وارد شویم با کشور، که این کاری خوب نیست. یعنی من نگاه کنید، این دو اندیشه است. اندیشه خیلی انسان‌ها این است که باید که دنیا به مرز باشد. خیلی که با دوستم من صحبت کردم که وای از بنگلادش است و ما همین گونه بحثا داشتیم که چرا که ما شهروندان کشورهای گویا سوم ما باید که ویزا گیریم و با این کشورهای گویا یکم وارد شویم. برای مثال با آلمان، لهستان، فرانسه، امریکا، استرالیا، بریتانیا کبیر ما باید که ویزا گیریم و وارد شویم، ولی وایها با کشورهای ما به ویزا میرن. برای مثال سال گذشته اگر که نواره ما رو تماشا کرده ایسته باشید، دوستی من از آلمان که نام دارد جیکوب با دوشنبه مهمانی رفت و از روی قانونهای کشور ما و به یگان مشکلی میتواند تا 30 روزه در دوشنبه زندگی کند، یا که 2 هفته یا که 30 روز به یگان گرفتن ویزا، به یگان رفتن به سفارت یا اینکه به یگان قید خود را گرفتن. تنها هم خیلی میرویم میگویی که من میخوام که 1 ماه در دوشنبه همچون مهمان سیاحت کنم. ولی اگر که ما خواهیم که با کشورهای با آلمان برای مثال سفر کنیم، با ما لازم است که چی کارهایی رو نکنیم، رویم سغورتا آماده کنیم، رویم حجت تیار کنیم، دعوتنامه گیریم، دانشگاه زاره و ناله کنیم تا که با ما دعوتنامه فرستند، زبان آلمانی آموزیم یا که انگلیسی آموزیم. اوایها نه زبان تاجیکی میآموزند نه یگان چیز، تنها میروند بلیط میخرند با طریق سامان ایر میونخند دوشنبه و تمام
хуш омадӣ ба кишвар. Ё ки ҳамин гуна ба Ҳиндустон ҳам мераванд мардум, ҳамин гуна ба Филиппин ҳам мераванд, ба Таиланд ҳам мераванд, ба Малайзия ҳам мераванд, ба Ҳиндустон ҳам мераванд. Кишварҳое ки гӯё ба гуфти инҳо кишварҳои сеюм ҳастанд ва албатта ки сатҳи иқтисодиёт паст аст ва барои ҳамин онҳо бевиза мераванд ки аз як рӯ ин хуб нест. Барои мисол агар ки ҳикояҳои зиёдеро шунида бошед ё ки филмҳои ҳиндустониро тамошо карда бошед, барои ба Аврупо рафтан, ба Амрико рафтан, ба Британия кабир рафтан, ҳиндустониҳо чӣ корҳоеро намекунанд? Албатта ки този гуфта метавонед ки эй Ризо, Ҳиндустон ин қариб миллиард аҳолӣ дорад барои ҳамин. Вале дар асл чаро ки Амрико 320 миллион дорад, дил хо кишваре ки хоҳанд мераванд. Албатта ки инҷа андешаҳо гуногун аст. Албатта ки ман намегӯям ки дуруст аст инам. Боз андеша аст ки як касе ки кишвари мо омад, мо бояд ки вайро тасдиқ кунем ки аст, чӣ мақсад дорад, чаро меояд, оё дар сурати ҳисобаш маблағ дорад барои зиндагӣ кардан дар он ҷо, чунки мо намехоҳем ягон ҷугиро ба кишвари худ биёрем, онро нону об диҳем. Албатта ки бо ҳама эҳтиром, яъне ту кишвари мо ки омадӣ, бояд ки забони моро эҳтиром кунӣ, санъати моро эҳтиром кунӣ, албатта маблағ дошта бошӣ то ки мо туро нону об надиҳем. Албатта ки аз ҷиҳати хубиву кӯмак кардан ин дигар мавзӯъ аст, вале дар умум гирем. Ва бале яъне сабаб ҳамин буд ки ҳуҷуми Русия ба Украин ва вазъияти байналмилалӣ ва умуман муҳоҷирони ғайриқонуние ки ба Иттиҳоди Аврупо хеле зиёд омаданд ва дар ҳамин соли 2023-24 migrant crisis буд, ё ин ки вазъияти бади муҳоҷирате ки бисёр омаданд мардум ба кишварҳои аврупоӣ. Барои ҳамин гирифтани корти истиқомат хеле душвор шуд ва хусусан дар Лаҳистон. Ва дар соли 2022 аз статистикаҳо гирем агар 4 миллиону чанд сад ҳазор дар ҳамин ҷо дар куҷо мегузорам агар ки ёфтам аз Иттиҳоди Аврупо корти истиқомат доданд ва Лаҳистон кишваре буд ки аз ҳама зиёд корти истиқомат дод, чунки украиниҳо зиёд ворид шуданд ба хусусан Лаҳистон баъд аз ҳуҷуми Русия ба Украин, чунки ҳаммарз ҳастанд. Ва бале яъне ин буданд мавзӯе ки ман мехостам суҳбат кардан. Ва дигар мавзӯъ он аст ки бале тавсияи Ризо ба дӯстони онлайне ки дар Лаҳистон зиндагӣ мекунанд ҳамон аст ки вақте ки хоҳед ки корти истиқомат дошта бошед, аллакай 6 моҳ пеш супоред, чунки дар ҳамон 6 моҳ аллакай корти истиқомататон нав омода шавад, вақте агар ки эътибораш тамом шавад. Ва ин як дигар ин ки ҳар рӯз невуқ дар як моҳ ақаллан як бор 2 маротиба ба онҳо паём фиристед ё ин ки занг занед ва пурсед ки чӣ аст вазъияти ҳамон аризаи шумо. Ва дигар ин ки ҳар як боре ки суроғаи худро иваз кардед ба урҷонд хабар расонед ки ҳей ман суроғаи худро иваз кардам. Ва агар ки донишҷӯ бошед ҳатман аз хотир набуред ки дипломи хатм кардаи худро ба бале идораи муҳоҷират супоред, то ки онҳо донанд ки ту дар асл диплом хатм кардӣ ва ҳамон сипос ба ҳамон дипломи аврупоият ки ба ту дигар иҷозатномаи кор лозим намешавад, ки ин хеле муҳим аст, чунки бисёр аз ширкатҳо намехоҳанд ки иҷозатномаи кор диҳанд ба муҳоҷирон, чунки маблағ мегирад, вақт мегирад, энерҷӣ мегирад ва бале яъне агар ту ба ту иҷозатномаи кор лозим набошад, дигар гуфтаам мардак мехрӣ мегардӣ. Ва бале ин чизое буданд ки мавзӯе буданд ки ман мехостам суҳбат кардан имрӯз ва умедворам ки шумо лаззат буред аз ин суҳбат ва ягон маълумоте ҳам гирифтед. Ва бале дар рӯи миз истодан ва суҳбат кардан ба мисли инсонтар аст. идомаи навор. Истед ман таблиғот дорам. Чӣ тавре ки медонед ба ҷуз он ки ман дар Лаҳистон ҳамчун мутахассиси IT кор мекунам, боз дар вақтҳои холигиам ба эҷод кардани наворҳо машғул мешавам. Ва албатта ки сомонаи www.itomuz.com ва дар ин сомона ман курсе дорам, ном дорад ITF Plus Тоҷикӣ ва он роҳро барои навомӯзон мекушояд. Ва шумо метавонед ки ба сомонаи www.itomuz.com рафта курси ITF Plus Тоҷикиро бо нархи хеле арзон харидорӣ кунед. ITомуз аз дигар сомонаҳо як фарқият дорад. Мо кафолат медиҳем ки дар тӯли 7 рӯз маблағатро бармегардонем. Ту 7 рӯз вақт дорӣ ки курсро як бор бубинӣ, агар омӯзгор ба ту писанд бошад, онро идома медиҳӣ, агар не маблағро мепурсӣ ва мо аз ту ягон савол намепурсем ва онро бармегардонем.
ва ё ки агар ба ту писанд набошад ба сомонаи itомуз.com рафтан, пас ба саҳифаи ютюби itомуз обуна шав, чунки дар он ҷо мо маводҳои ройгони бо сифати зиёде дорем ва аз ҳама муҳимтараш он аст ки он бо забони модарӣ аст. ин танҳо нишон медиҳад ки ту кори манро қадр мекунӣ. биёед ба навор бармегардем. дӯстони онлайнӣ, ҳаёт ҳамчун китобе аст ки саҳифаҳои он доимо тағйир меёбанд. имрӯз мо як саҳифаи навро дар ҳаёти ман варақ задем. дар як ҷо мондан ба мисли дар дохили минтақаи роҳат истодан аст. ҳаёт хело кӯтоҳ аст. онро набояд танҳо дар як шаҳр, як ноҳия ва як кишвар гузарон. ҳар як саҳифаи нав, деҳаи нав, шаҳри нав ва кишвари нав бо худ дарсҳои нав меорад. мо бояд доимо омӯзем, рушд кунем ва пеш равем. ба шумо ду маслиҳат медиҳам. якум, ҳамеша кӯшиш кунед ки аз минтақаи роҳати худ берун шавед. танҳо он ҷо метавонед потенсияли ҳақиқии худро пайдо кунед. дуюм, ҳеҷ гоҳ тарсу ҳарос надошта бошед. ҳар роҳе ки шумо интихоб мекунед қисмате аз сабояти шумо мебошад. ба худ боварӣ кунеду роҳатонро идома диҳед. бо шумо будан як шарафи бузург аст. то вохӯрии навбатӣ худро эҳтиёт кунед. ҳаёти худро мисли як саҳифаи нав варақ занеду ҳар рӯзро бо ҷидду ҷаҳд ва навгониҳо оғоз кунед. ташаккур барои тамошо ва фаромӯш накунед ки бо ман дар сафар бошед. бо ман дӯсти онлайнӣ шавед. бо шумо будан беҳтарин қисмати ин саёҳат аст.